ҳар касе ки беҳуҷҷат бошен, агар ҳуҷҷатҳои худтонро дуруст кунед, аллакай пурра ба анҷом расидагӣ. Ба хотире ки дар омадаи видеоро тамошо карда, дар ҳолате ки ҳамун сума расход накарда боша, агар салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Дар мавзӯи рейдҳои нав дар Федератсияи Русия суҳбат мекунем. ҳатман видеоро то охирша тамошо кунед. аввалан дар ҳамиҷа ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунам ки агар шумо бихоҳед моро дастгирӣ кунед, дар ҳамин видео комментарияша бинен як номер закрепит кардагӣ, ҳамун номерда дар ватсапаш бидроен салом бинависонед ва шумо дастгирӣ хуб кунед моро. бародарои азизу гиромии қадр, касе ки дар ватсап менависона 61 дона падарка барои шумо мондагем, ҳаракат кунед, як бор дастгиритона хуб нишон биден. ман аз ҳамаи шумо миннатдор мешавам. мавзӯи асосии имрӯзаи мо амалиёти нелегал 2024 оғоз шуд. дар шаҳри Москва боз рейди муҳоҷирон сар шуд. дар Федератсияи Русия амалиёти навбатии нелегал 2024 оғоз ёфта, мақомоти қудратӣ боз ба рейди муҳоҷирони меҳнатӣ сар карданд. кормандони милитсия аз сокинони маҳаллӣ хоҳиш карданд ки дар бораи ҷои зисти муҳоҷирони меҳнатӣ хабар диҳанд. дар ин бора хабар дод МСК. гуфта мешавад ки ҳамасола дар Федератсияи Русия як маротиба ё ду маротиба рейдҳои калон ташкил мекунанд аз ҷониби кормандони милитсия барои махсус шаҳрвандони хориҷие ки беҳуҷҷат кору фаъолият мекунанд ё ки берегистратсия гашту гузор мекунанд, махсус барои анаҳамиё. ва дар соли 2024 бо номи амалиёти нелегал 2024 рейд оғоз ёфт. гуфта мешавад ки дар вилояти Москав аз сокинони маҳаллӣ низ хоҳиш карданд ки дар бораи макони будубоши муҳоҷирони меҳнатӣ маълумот диҳанд. ҳадаф аз гузаронидани ин амалиёт ошкорсозии муҳоҷирони ғайриқонунӣ ва боздошти шахсоне мебошад ки даст ба ҷиноят заданд. дар шаҳри Москва ва Московский област айни ҳол ҳамин рейд бисёр оғоз шуд ва аз сокинони маҳаллӣ хоҳиш карданд мақомоти Федератсияи Русия ки дар бораи шаҳрвандони хориҷӣ хабар диҳанд. ба ҳамин хотир мо ба шумо гуфтанием ки ҳар касе ки беҳуҷҷат бошед, агар ҳуҷҷатҳои худтонро дуруст кунед ва ҳар касе ки кору фаъолият мекунед, аз паси кор tomoshaen кор биёнед, мақсад ягон ҷои дигар гашту гузор кардан, рафтан шарт ва зарур нестед ҳозир. ба ҳамаи шумо гуфта мешавад ва хотиррасон карда мешавад ки аллакай нахустин ин рейдҳо аз корхонаи Валберс, чихеле ки худтон медонед, оғоз шуд. дар ҳафтаи гузашта, яъне ки рӯзои 25 ё 26 май буд ки аз ана ҳамун рӯз рейда шурӯъ кардан аз ҳамин ширкате ки мо ном гирифтем. ба ҳамин хотир бародарони азизу гиромии қадр, бо эҳтиёт бошед ва ҳуҷҷатҳои худтонро туғрӣ кунед, 100% кунед. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. агар ки нафарҳоеро ҳуҷҷатҳош нодуруст боша ё ки ҳуҷҷат надошта боша ва бихоҳад ки ба границаи Қазоқистон сафар кунад барои перескат кардан, дар рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp бинависонед ва ҳатман айноми ма гап занед, бо нархи арзон шуморо ба Қазоқистон мебарад. Субҳон нависонда: ассалому алайкум акаи Сорубон, ягон тахфиф намешавад? мешава бародари азиз. ҳамун WhatsApp-е ки дар комментария ҳастай бидроем бинависонед ва шумо ки дастгирӣ кардед, морам пешкаши шумо мисол тахфифҳои хуб мегардонем. як каси дигар нависондаи: салом бародари азизу гиромии қадр, айни ҳол дар аэропорт мегӯянд ки касе двойное гражданство дорад, паспорти российский надорад, биромада намемонанд. ҳамин гап ростае? бародари азизу гиромии қадр, паспорти российский яъне ки загранпаспорта дар назар дорем. агар загранпаспорт надошта бошед, бале аз Федератсияи Русия биромадан намемонанд. амин нависонда: салом акаи Сорубон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ тамом шуда ё ин ки не? мегӯянд то 10 майам мерава. ҳамин гап ҳақиқат дорад? ҳақиқат надорад ин гап ва даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аллакай пурра ба анҷом расидагӣ. як кас нависонда ки вообще неинтересни шудагӣ дар YouTube. агар ки ман неинтересни бошам, инами ту одаме ки комментария нависонда, барои чӣ медрои видеои маро тамошо мекунӣ? дата савол. як кас нависонда: ассалому алайкум, сози хуби саломатит хубай? ман картаи Сбербанки Россия 100 000 рубл амонат банк роӣ кардам. вай одам карташ душанбесистӣ бидай. чӣ хел кунем пула бигирем? ҷавоб дем. 100 000 рубл худат равно карда ва пула ту чӣ хел возврат мегирӣ? мисол вақте ки агар гуфтанӣ бошӣ ки ту номра хато кардаи
ва дар дигар кас гузарондаӣ, метавонӣ ки ба бонки Душанбеситӣ муроҷиат кунӣ ё ки ба Сбербанк муроҷиат кунӣ. Дар ҳолате ки ҳамун сума расход накарда боша, агар имконият аст ки ту сума бозпас бигирӣ. Як кас нависондаи ака якчи пурсум. Як моҳ зиёд шудаи патент наспоридам. Мешава биспорам. Вақте ки шаҳрванди хориҷӣ вориди Россия мешавад ва дар муддати як моҳ бояд ки патенти худша дастрас кардагӣ бошад. Агар ки баъди як моҳ шумо патент спориданӣ бошед, аллакай шуморо то 10,000 рубл ҷарима мекунанд ва баъдан ҳуҷҷатҳои шуморо барои гирифтани патент қабул мекунанд. Як каси дигар нависондаи салом акаҷон. Шавҳари мара бе патент қапидан дар ҷои кор чӣ мешавад? Як маслиҳат медодем. Ман бо 5 фарзандам дар Москва. 2 рӯз шид шавҳарма қапидан аз ҷои коруш. Вақте ки бе патент меқапанд, мисол мигратсиони картаи шумо ё ки аз ягон каси дигар работа нависондагӣ ва шумо патент надоред, аллакай қонуна нақз кардан мешавад, қонуна риоя накардан мешавад. Дар ин ҳолат метавонад ки запрет навоез бимонад. Ба ҳамин хотир нафароне ки мисол мигратсиони картаи работа доред, агар корам накунед, шумо уҳдадор ҳастед ки патент бигиред. Боз тимболе ки одаме ки кору фаъолият мекунад дар ҷои корш бихапанд. Агар як каси дигар нависондаи салом бародари азиз, оиди бекор кардани акди никоҳ суҳбат мекардем. Дар мавзӯи бекор кардани акди никоҳ шумо мерен аввалан ба суд муроҷиат мекунед, ариза пешниҳод мекунед. Мисол ҳамсар мерава ариза пешниҳод мекунад ва дар аввалан ба шумо муҳлати оштишавӣ метиҳанд. Муҳлати оштишавӣ аз 3 моҳ то 6 моҳ тибқи қонунгузорӣ бигирем. Агар ва дар ҳолате ки муҳлати оштишавӣ ба анҷом мерасад ва фикр ақидаи шумо ҳоле ҳам ки ҷудошавӣ бошад, баъдан суд ҳалнома мебирорад ва акди никоҳи шуморо бекор мекунанд. Як каси дигар нависондаи салом акаи Сорбон. Меган яка писарорам хизмат мебаранд. Ҳамин гап роста ё ин ки не? Ин гап асос надорад, яка писар ба хизмат даъват намешавад. Як каси дигар нависондаи ассалому алайкум акаи Сорбон. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон мегӯянд ки духтари холаро гирифтан мумкин нест. Ҳамин гап рост? Агар тибқи қонунгузорӣ бигирем, тибқи кодекси оилавии ҷумҳурии Тоҷикистон, дар кодекси оилавӣ омадагӣ аст ки никоҳ байни хешовандони наздик манъ мебошад, аз ҷумла духтари хола, духтари тағои дигари дигар. Як каси дигар нависондаи салом акаи Сорбон. Киноро мепартоен ё ин ки не? Киное ки мо гуфтем, бале, иншааллоҳ ки пага пешкаши шумо мегардонем ва аз шумо мо дастгириро ждат мекунем. Агар ки дастгирӣ шид, бо далшиам хеле кинои тарбиявӣ мекунем ва пешкаши шумо мегардонем. Ба ҳамин хотир ҳаракат кунед ва як дастгирии хуб кунед. Тамом бародари азиз. Имрӯза видеоро ҷамъбаст мекунем. То намурҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.